Ҳамватанони гиромӣ, омӯзгорон ва донишҷӯён ва хонандагони азиз, имрӯз дар саросари кишвар соли нави таҳсил оғоз гардид, ки онро тамоми муассисаҳои таълимӣ бо дарси сулҳ шурӯъ мекунанд. Ба ин муносибат устодон ва омӯзгорон, донишҷӯён ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ, падару модарон ва бахусус кӯдаконеро, ки имсол ба боргоҳҳои маърифат қадами нахустин мегузоранд, самимона табрик мегӯям. Ҳамчунин сокинони кишварро ба ифтихори бузургтарин ва муқаддастарин ҷашни миллӣ, 28-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки баъди чанд рӯз таҷлил мегардад, самимона шодбош гуфта, барояшон саломатию сарбаландӣ орзу менамоям. Дар замони пуртазод ва зуд тағйирёбандаи муосир нақши сулҳ ва пойдории он нисбат ба ҳар вақти дигар аҳамияти хоса касб кардааст, зеро сулҳу оромӣ муҳимтарин омили рушди аҳли башар мебошад. Мардуми Тоҷикистон ҳамеша хостори сулҳу оромӣ дар саросари ҷаҳон буда, хурду бузурги кишвари мо барои ҳифзи ин неъмати бебаҳо саъю талош мекунанд. Зеро ҳанӯз дар оғози соҳибистиқлолӣ хоинони миллати тоҷик бо пуштибониву маблағгузории хоҷагони хориҷии худ мардуми моро ба гирдоби ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ гирифтор карданд. Онҳо ба хотири ба даст овардани қудрати сиёсӣ, виҷдону имон ва ҳатто мазҳабашонро фурӯхта буданд ва мехостанд ба мардуми тоҷик фарҳангу мазҳаби бегонаро таҳмил карда, дар кишвари тоза истиқлоли мо давлати исломӣ барпо намоянд. Ин хиёнати таърихии онҳо боиси қурбон шудани беш аз 150 ҳазор нафар ҳамватанонамон, ятим мондани зиёда аз 50 ҳазор нафар кӯдакони бегуноҳ, ба гуреза табдил ёфтани бештар аз 1 миллион сокинони мамлакат ва хисороти азими моддию молиявӣ гардид. Дар маҷмӯъ ҷанги шаҳрвандӣ кишвари моро аз масири рушд 10 солаҳо ба ақиб партофт. Дар робита ба ин ба мардуми шарифи Тоҷикистон хотирнишон менамоям, ки идеи аз хоинони миллати тоҷик ва бадхоҳони давлати мо то ҳанӯз аз нияту нақшаҳои харобиоварашон даст накашиданд ва дар хориҷи кишвар бо кӯмаки хоҷаҳои берунии худ ба туҳматсозӣ ва дурӯғбофиву дасисабозӣ идома дода истодаанд. Дасисаву туҳматбофӣ дар ҳаққи ватан, модар, миллат, давлат ва зодгоҳи худ, яъне обу хоке, ки онҳоро парваридааст, хусусияти зотӣ ва хислати пасти инсонӣ чунин шахсони хиёнатпеша мебошад. Лекин онҳо набояд фаромӯш созанд, ки халқи мо, яъне миллате, ки тақдирашро ба дасти худ гирифтааст ва ба сӯи ояндаи ободу осуда бо қадамҳои устувор пеш меравад, хоинону душманони миллати тоҷикро хуб мешиносанд. Дигар ҳаргиз ба доми фиребу найранги онҳо гирифтор намешавад ва оқибатҳои даҳшатбори ҷанги бародаркуши ибтидои солҳои 90-уми асри гузаштаро низ ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунанд. Такроран хотирнишон месозам, ки барои чунин хоинон мафҳумҳои муқаддаси ватан, модар, миллат, таърих, забон ва фарҳанги миллӣ ягон арзиш надорад. Дигар ин ки мардуми мо таърихи бостониву пурэфтихор, фарҳанги қадима, забони ширину шоирона, расму оинҳои ҳазорсола ва мазҳаби худро доранд, ба онҳо арз мегузоранд ва онҳоро дӯст медоранд. Даҳ солҳои охир баъзе доираҳои манфиатҷӯй исломро ҳамчун омили муборизаи сиёсӣ истифода карда, боиси бадномии дини ислом ва мардуми мусулмон шуда истодаанд. Мо чунин кӯшишҳои сиёсисозии дини мубини исломро ҳамеша маҳкум мекунем ва бар зидди хурофот ва таассуби динӣ мубориза мебарем, чунки хурофот садди роҳи пешрафт мебошад ва мо оқибатҳои ин раванди хатарнокро дар мисоли баъзе кишварҳои минтақа дида истодаем. Гузашта аз ин, хурофот ҷаҳолат аст ва ҷаҳолат, ки бесаводиву бемаърифатӣ асоси он мебошад, сабаби ҳамаи бадбахтиҳо ба ҳисоб меравад. Маҳз бо дастгирии мардуми сулҳдӯсту таъаммулгароямон мо дар кишвар сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати миллиро таъмин кардем ва боз ҳам бо заҳмати аҳлонаи мардуми шарифи Тоҷикистон хисороти ҷанги шаҳрвандиро бартараф карда, барои расидан ба марҳалаи рушди бомароми иқтисодиву иҷтимоӣ роҳ кушодем. Бо истифода аз фурсати муносиб ба тамоми хонандагону донишҷӯён ва ҷавонони кишвар хотиррасон месозам, ки мо ба шарофати иродаи қавӣ ва рӯи шикастнопазири халқамон ва бар ивази ҷони ҳазорон нафар фарзандони шуҷои миллат барои хушбахтӣ ва рӯзгори босаодати халқамон ҷон бар гарав гузошта, истиқлолияту озодии Тоҷикистон ва якпорчагии ватани азизамонро ҳифз намудем. Давлати ҷавони худро аз хатари нобудшавӣ ва миллатро аз парокандагӣ наҷот додем. Дар ин даврони орому осоишта ва пешрафти бесобиқаи кишварамон мо ҳамаи шароиту заминаҳоро барои таҳсилу омӯзиш ва зиндагии шоистаи ҷавонон фароҳам овардаем ва ният дорем, ки дар оянда низ барои насли ояндасоз заминаҳои боз ҳам беҳтарро муҳайё кунем. Дар оғози соли нави таҳсил, яъне дар рӯзе ки мо ба донишу маърифат ҳамчун калиди худогоҳию бедорӣ ва ибтикору созандагӣ арҷ мегузорем, бори дигар таъкид менамоям, ки нерӯи ақлу хират, донишу маърифат ва иродаву садоқат роҳи шуморо дар идома додани корномаи бузургони гузаштаи миллати тоҷик равшан хоҳад кард. Сабақҳои таърих ҳушдор медиҳанд, ки шумо ҷавонони кишвар ва наслҳои оянда дар назди давлат ва сарнавишти халқи тоҷик масъулияти бузург доред. Арҷ гузоштан ба арзишҳои таърихиву фарҳангии миллати кӯҳанбунёдамон, аз худ намудани илму дониш, касбу ҳунар, навовариву ихтироъкорӣ ва дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намудани давлату миллат вазифаи муқаддаси шумо наслҳои замони истиқлолият мебошад. Итминони комил дорам, ки шумо насли ояндасоз ба қадри истиқлолияту озодии ватан ин неъмати бебаҳо мерасид ва онро чун гаҳвараки чашм эҳтиёт мекунед. Сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ дастоварди таърихии халқи тоҷик мебошад. Зеро ба шарофати ин неъматҳо мардуми мо аҳлона заҳмат кашида то имрӯз садҳо иншооти хурду бузургро бунёд намуданд, фаъолияти корхонаҳои саноатиро аз нав барқарор карданд, ба кишоварзӣ такони ҷиддӣ бахшиданд, роҳу пулҳо бунёд карда кишварро аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ бахшиданд ва Тоҷикистони сепорчаро ба қаламрави воҳид табдил доданд. Барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ шабонарӯзӣ кор карданд ва дар натиҷа ба пешрафти ҳамаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ муваффақ шуданд. Бо вуҷуди дастовардҳои то имрӯз ноил шудамон, мо бояд боз ҳам бештар заҳмат кашем, то ки камбудиву мушкилоти ҷой доштаро бартараф созем, ватани худро обод гардонем ва бо истифодаи самараноки тамоми захираву имкониятҳо рушди босуръати иқтисодиёти Тоҷикистони азизамонро таъмин намоем. Ман борҳо гуфтам ва мехоҳам бори дигар таъкид намоям, ки хонаи мо, яъне ватан ва давлати моро каси дигар обод намекунад. Мо кишвари азизамонро худамон пешрафта мегардонем ва ба наслҳои оянда як мулки ободро ба мерос мегузорем. Дар ин раванд мо бояд зиракиву ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳем, яъне дар ғафлат намонем. Кишвар ва мардуми худро аз таъсири хатарҳои замони имрӯза эмин нигоҳ дорем. Барои ҳифзи давлати соҳибистиқлол ва ҳимояи манфиатҳои миллӣ, инчунин забон, таърих, фарҳанг, расму оинҳо ва дигар арзишҳои миллӣ ҳамеша омода бошем. Мо бояд ба муқобили ҳама гуна зуҳуроти номатлуби ҷаҳони муосир аз қабили терроризму экстремизм, радикализми динӣ, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ, хариду фурӯши одамон, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва дигар омилҳои хатарзо, ки ба сулҳу суботи ҷаҳон аз ҷумла кишвари мо таҳдид менамоянд, мубориза барем. Имрӯз вазъи ҷаҳон бисёр мураккабу буҳронӣ гардидааст. Агар баъди ҷанги дуюми ҷаҳон таи даҳсолаҳо ҷанги сард омили бесуботии дунё гардида бошад, ҳоло терроризму экстремизм ба мушкилоти ҷиддитарини глобалӣ табдил ёфтаанд. Яъне вазъияти ҷаҳон дар зарфи даҳсолаи охир ҳаргиз чунин печидаву хавотиромез набуд. Рӯйдодҳои вақтҳои охир дар минтақа ва ҷаҳон, бахусус нишасти сатҳи олии машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, ки дар шаҳри Душанбе доир гардид, равшан сохтанд, ки мавзӯъҳои геополитикӣ ва геостратегӣ барои кишварҳои ҷаҳон аҳамияти рӯзафзун пайдо карда истодаанд. Ҷумҳурии Тоҷикистон илова ба ин ки дар давраи раёсати худ дар фаъолияти ин ҳамоиш таи солҳои 2018-2020 ҷиҳати амалӣ намудани панҷ ченаки асосии он иқтисодӣ, экологӣ, арзишҳои инсонӣ, мубориза бо таҳдиду хатарҳои замони муосир, ҳамчунин дар арсаи низомиву сиёсӣ нақши назаррас бозида истодааст, инчунин омода аст, ки минбаъд низ дар ҳалли масъалаву мушкилоти глобалӣ пеш аз ҳама пойдории сулҳу суботи сартосарӣ ва тавсия бахшидан ба ҳамкории миёни кишварҳои минтақа саҳми арзишманд гузорад. Зеро мо хуб медонем, ки ҷанг бенизомиву беқонунист, хунрезиву куштории одамони бегуноҳ аст ва ҳамеша гуруснагиву қашоқӣ ва харобию бадбахтӣ меорад. Ин даҳшатро мо дар кишвари худамон солҳои 90 аз сар гузаронидем. Чӣ гуна рӯзҳои сахту сангин буданд. Сулҳу оромӣ шарти ободию пешрафт ва амалӣ гардидани ҳамаи нияту орзуҳои неки ҳар як инсон мебошад. Маҳз ба ҳамин хотир мардуми Тоҷикистон ба қадри сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ мерасанд ва аз зиндагии орому осудаи имрӯза шукрона мекунанд. Ҳозирини гиромӣ, рӯзи дониш ва дасти сулҳ имсол дар донишкадаи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Ин муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва баъд аз таҳсилоти олии касбӣ зодаи даврони истиқлолият мебошад. Ҳанӯз дар солҳои нахустини истиқлолият зарурати ба давраҳои такмили ихтисос ва бозомӯзӣ фаро гирифтани ҳайати роҳбарикунандаи тамоми мақомоти давлатии марказию маҳаллӣ пеш омад. Ба ин хотир мо соли 2013 дар заминаи донишкадаи такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ донишкадаи идоракунии давлатиро таъсис дода, дар он на танҳо давраҳои бозомӯзӣ ва такмили ихтисосро баро мондем, балки зинаҳои таҳсилоти бакалавр ва магистратураро ташкил карда, таълими технологияҳои иттилоотӣ, муносибатҳои байналмилалӣ, менеҷменти сиёсӣ, идоракунии ҳайати кадрӣ ва идоракунии давлатиро ҷорӣ намудем. Соли 2016 тасмим гирифтем, ки дар шафати биноҳои мавҷудаи донишкада иншооти замонавӣ бунёд карда, мушкилоти ин муассисаро пурра ҳал намоем. Мана биное ки ҳоло мебинед шумо, кадоме таҳсил карда бошад медонаст. Лекин ман дар ин бинои кӯҳна солҳои замони шӯравӣ таълим гирифтам, роҳбари курс будам, Тарас директор буданд ва 90 нафар тамоми ҳамон давра инструкторҳо аз тамоми шаҳру ноҳияҳо буданд. Расми он давраро ба ман тӯҳфа карданд. Бисёр лаҳзаи хуб буд. Шароитҳо ки қариб вай набуд. Ҳоле муқоиса мекардам, дидам аз бинои нав ва он шароите ки мо таҳсил кардем дар инҷо аз замин то осмон фарқ дорад. Бинои навбунёд аз 12 ошёна ва ду қисми таълимӣ бо 1320 ҷойи нишаст ва хобгоҳ барои 130 нафар иборат мебошад ва масоҳати умумии сохтмон қариб 20 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Донишкада ягона муассисае мебошад, ки таълим дар он пурра тавассути низоми электронии худидора баром монда шудааст. Ман боварӣ комил дорам, ки баъди ба истифода додан сифати таълиму тарбиям ба дараҷаи хеле баланд мешавад. Оянда дар тамоми донишгоҳҳо, донишкадаҳои мамлакат чунин тарзи идораи худидораи электрониро баром мондан дар кор аст. Баъд мешавад сифати таълиму тарбия. Умедворем, ки устодону донишҷӯён ва шунавандагону коромӯзони ин муассиса аз чунин шароити замонавӣ самаранок истифода карда, раванди таълимро бо сифати баланд баром мемонанд, таҷриба меомӯзанд, такмили ихтисос намуда, аз мактаби роҳбарӣ мегузаранд ва дар таҳкиму рушди давлатдории миллӣ саҳми сазовор мегузоранд. Ҳозирин арҷуманд, барои таъмин намудани пешрафти бо низоми давлати миллӣ мо ба кадрҳои баландихтисоси соҳаи идоракунӣ ва хизмати давлатӣ ниёз дорем. Зеро рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии ҳар як халқу миллат аз сатҳи саводу маърифат, савияи донишҳои касбии хизматчиёни давлатӣ ва фаъолияти пурсамари онҳо вобастагӣ дорад. Аз ин рӯ мо бештар ба тарбияи кадрҳои сатҳи байналмилалӣ, ки дорои ҷаҳонбинии васеъ, дониши амиқи касбӣ, қобилияти баланди ташкилотчигӣ ва забондон бошанд, эътибори аввалин дараҷа медиҳем. Хизмати давлатӣ бояд ба татбиқи сиёсати иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавии давлат, вазъи мӯътадили сиёсӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳли ҷомеа нигаронида шуд. Мо бояд кадрҳои ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ, мутахассисони дорои сатҳи баланди касбӣ ва кормандони ватандӯсту масъулиятшиносро омода намоем. Таҷрибаи таърихӣ нишон медиҳад, ки шахсони босаводу донишманд барои ҳар як давлату миллат сарвати бебаҳо, нерӯи тавонои зеҳнӣ ва кафили пешрафти давлату ҷомеа ба шумор мераванд. Дар ин раванд ҳамеша дар ёд бояд дошт, ки мо ворисони мероси бузурги маънавии гузаштагони некноми худ аст. Аҷдоди мо ҳанӯз чанд ҳазор сол пеш соҳиби фарҳанг, забон ва хат буданд ва ба ояндагон осори гаронбаҳое ба ёдгор гузоштаанд. Ҳазор солҳо гузаштааст, мо имрӯз бо забони рӯдакӣ ҳарф мезанем, сухан мегӯем, шеър мехонем, муҳтоҷ ба тарҷумон нестем. Ҳатто забони яғнобӣ дар сафаре ки ман дар вилояти Суғд доштам, вақте онҳо бо забони яғнобӣ сухан мекунанд, агар мо диққат диҳем, ҳама фаҳмо аст, ягон ҷой нофаҳмо нест. Ин решаҳои ан ҳамин забони миллӣ, забони давлати мо, забони тоҷикӣ, тамаддуни ориёӣ аст. Ҳазорҳо ҳазор чанд аср гузаштанд, лекин ҳоло ҳам мо бо ҳамун забон муошират мекунем. Ифтихор бояд кард. Ҳатто аз кишварҳои дур, аз Австралия оилаҳо омада мутахассисон дар ин ҷо таҳсил карданд, дар ин ҷо монданд, зиндагӣ карда истоданд даҳ солҳо, аҳли оила, фарзанддор шуданд, фарзанддоршон ҳама. Онҳо ба ман вай карданд, ки дар 6-7 давлати дунё вақте дар Австралия зиндагӣ мекардем, мардум ошиқи ин забон буданд. Таъриху тамаддуни фарҳанги забони тоҷикӣ, забони суғдӣ, забони яғнобиро меомӯзанд, дар орзуи дидан вай кардан ҳастанд. Ана ҳамин завқ аз Австралия. Австралия куҷо? 30 соат парвози танҳо бо тайёра мешавад. 30 соат. Як кишвари бузурги пешрафтаи дунё. Аммо баъзе афроде ҳаст, ки ба қадру манзалати ин забони бисёр бисёр бузурги тамаддуни ҷаҳонӣ намерасем. Ношукрӣ мекунем аз расму оинҳои худамон, бегонапарастӣ мекунем, либосҳои бегонаро дар бар мекунем, намоиш медиҳем. Фикр мекунем, ки ин либосҳо моро дар байни ҷомеа хеле бомаърифат мекунанд. Не, ин беақлӣ аст ва бесаводӣ аст. Сатҳи паси маърифатнокиро нишон медиҳад. Дар асрҳои баъдӣ низ бо вуҷуди мушкилоту монеагузориҳои зиёд, маданияти китобдориву пешбурди илму фарҳанг дар байни аҷдоди мо ривоҷ доштааст, ки осори ҷовидонаи илмӣ ва хусусан мероси адабие, ки аз устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ то устод Мирзо Турсунзода боқӣ мондааст, далели бебаҳси ин гуфтаҳо мебошад. Яъне ман 1000 сола гирифтам аз Рӯдакӣ то Мирзо Турсунзода. Мо бо таърих, илму адаб ва маънавиёту фарҳанги бостонии худ ифтихор мекунем ва дар баробари ин мероси бои гузаштагонро барои тарбияи наслҳои ҷавон ва кадрҳои ояндасоз васеъ истифода мебарем. Бо мақсади дар сатҳи талаботи байналмилалӣ баромондани таҳсил ва бозомӯзии хизматчиёни давлатӣ, ҳайати омӯзгорони донишкадаи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказҳои бонуфузи кишварҳои хориҷӣ таҷриба андӯхта, усулҳои идоракунӣ ва хизмати давлатиро аз худ намуданд ва минбаъд низ донишу малакаи худро мунтазам такмил медиҳанд. Олимон ва омӯзгорони донишкадаи идоракунии давлатӣ бояд таҷрибаи кишварҳои пешрафтаро омӯзанд, дар ин замина барномаҳои гуногунро таҳия кунанд ва ба истифодаи технологияҳои муосир ҷиҳати татбиқи нақшаи ҳукумати электронӣ ва ҷалби мутахассисони соҳибкасб барои амалисозии ин мақсад саъю кӯшиш намоянд. Пеш аз ҳама ман пешниҳод мекардам, ки худи қабули омӯзгорон ба донишкада ба тариқи озмун бояд бошад. Ман ба иззати калонсолон намерасам. Ин донишкада маркази калонсолон, ки онҳое ки синну солшон ба ягон ҷо рафтааст, бояд истироҳат кунанд, нест. Дар ин ҷо бениҳоят сатҳи касбияти омӯзгоронро ба инобат гирифтан дар кор, таҷрибаи онҳоро, донишу малакаи онҳоро вай кардан дар кор аст. Ман худам таҳсил кардам, медонам чӣ хел дарс мегуфтам ба мо, киҳо ва чӣ гуна сифати таълим буд. Он хатогиҳоро ислоҳ кардан дар кор. Вақте мо хизматчиёни давлатӣ мегӯем ё ки ҷавононро тарбия мекунем, бояд сатҳи баланди касбӣ дошта бошанд, иродаи мустаҳкам дошта бошанд, ҳисси баланди миллӣ дошта бошанд, шуурнокии васеъ дошта бошанд, маҳдуд набошанд. Ба ин аҳамияти аввалин дараҷа додан дар кор аст. Имрӯз литсеи рақами 3 шаҳри Душанбе мана ба истифода додем, мана як донишкада, бовар кунед, 2 баробари ин донишкадаи, 3 баробар донишкадаи имрӯза аст. Литсей барои наврасони болаёқат бо истеъдоди шаҳри Душанбе аллакай озмун рафта истода, 100 ҷойи кори нав, маоши баланд, бо игзор ба тариқи озмун қабул кардан дар кор. Онҳое ки донишу малакаи баланди касбӣ доранд, маоши сазовор ба онҳо бояд насиб гардад. Ҷиҳати тайёр кардани кадрҳои соҳибихтисос, афзудани нерӯи зеҳнӣ ва рушди сармояи инсонӣ дар хизмати давлатӣ, инчунин таҳлили илмии сифат ва самаранокии идоракунӣ ва хизмати давлатӣ зарурати баландбардоштани мақоми ин муассиса ба миён омадааст. Бинобар ин пешниҳод менамоям, ки донишкадаи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон табдил дода шавад. Саломат бошед. Таъсиси Академияи идоракунӣ ба омодагии сифатан беҳтари касбии кадрҳои роҳбарикунандаи хизмати давлатӣ ва татбиқи сиёсати пешрафтаи ҳукумати мамлакат мусоидат хоҳад кард. Ин иқдом метавонад инчунин ба ташкили боз ҳам васеътари давраҳои бозомӯзӣ, такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ, ташкили таҳқиқоти бунёдӣ оид ба идоракунии давлатӣ ва хизмати давлатӣ такони ҷиддӣ бахшад. Дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 3 моҳ лоиҳаи қарори дахлдори ҳукумати мамлакатро оид ба ин масъала таҳия ва пешниҳод намояд. Ба дирексияи сохтмони дастгоҳи иҷроияи президент супориш дода мешавад, ки минбаъд таъризӣ кардан дар кор дар бинои ҳозира дар шафати мо бинои кӯҳнагӣ як корпуси дигар, як корпуси дигар, ки вақте ки имконият мешавад, бо як чизҳои зеботар ҳозира замон бунёд кардан дар кор аст. Ҳозирини муҳтарам, ҳадафҳои неки созандаву бунёдкорона дар даврони соҳибистиқлолии ватан аз устодону омӯзгорон, олимону донишмандон ва дар маҷмӯъ аз тамоми кормандони соҳаи илму маориф тақозо доранд, ки пеш аз ҳама бо донишҳои муосири илмию техникӣ мусаллаҳ бошанд ва шогирдону таълимгирандагонро ба омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар сафарбар карда, ин қишри фаъоли ҷомеаро дар рӯҳияи баланди худшиносӣ ва худогоҳӣ тарбия намоянд. Давлату ҳукумат аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба пешрафти илму маориф ҳамчун омили асосии пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ин сиёсатро мутаассил идома медиҳад. Дар ҳамин сол то охири сол дар мамлакат зиёда аз 164 муассисаи таълимӣ типи нав бунёд карда ба истифода дода мешавад, барои зиёда аз 100 000 ҷойи нишаст барои хонандаҳо. Лекин инам камӣ мекунад. Иҷрои як қатор барномаву консепсияҳои муҳими давлатӣ барои татбиқи ислоҳоти соҳаҳои илму маориф ва дар ин замина беҳтар намудани шароити кори олимону омӯзгорон ба сатҳу сифати таълиму тарбия дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот такони ҷиддӣ бошад. Мо бояд минбаъд низ ба соҳаи маориф, таълиму тарбияи наврасону ҷавонон, нақши омӯзгорон дар омода кардани кадрҳои лаёқатманду соҳибмаърифат, ватандӯсту ватанпарвар, худогоҳу хештаншинос ва содиқ ба ватан, давлат ва миллат боз ҳам бештар таваҷҷӯҳ намоем. Равандҳои замони муосир аҳли маорифро водор месозанд, ки дар тарғиби моҳияти истиқлолу озодӣ ва ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, таблиғу ташвиқи арзишҳои маънавӣ, аз ҷумла забон, таъриху фарҳанг, расму оин, анъанаҳои миллӣ ва ба ин восита дар замири донишҷону хонандагон таҳким бахшидани ҳисси миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва омода будан ба ҳифзи манфиатҳои Тоҷикистони азизамон саҳми калидӣ дошта бошад. Яке аз ҳадафҳои муҳиме, ки дар назди устодону омӯзгорон қарор дорад, тарбияи мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ва мутобиқ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мебошад. Барои ин бояд раванди ихтироъкорӣ, аз худкунии технологияи инноватсионӣ, ҷорӣ кардани онҳо дар истеҳсолот ва самарабахш гардонидани натиҷаи корҳои илмиву таҳқиқотӣ вусъат бахшида шавад. Дар ин росто эътибори асосӣ на ба шумора, балки ба сифат бояд дода шавад. Дар робита ба масъалаи тарбияи кадрҳо бори дигар таъкид месозам, ки Вазорати маориф ва илм якҷо бо дигар вазорати идораҳои марбута доир ба омӯзиши дақиқи талаботи воқеии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба кадрҳо чораҷӯӣ карда, дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот аз худкунии илмҳои дақиқ, технологияҳои иттилоотӣ ва забонҳои хориҷиро таҳти назорати доимӣ қарор диҳад. Ҳамчунин зарур аст, ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба сатҳи донишҳои иқтисодиву ҳуқуқӣ ва малакаи пешбурди соҳибкориву ҷалби сармоя барои соҳибкорони оянда эътибори ҷиддӣ дода шавад. Маблағгузории соҳаи илму маориф аз ҳисоби буҷети давлат ҳар сол зиёд карда мешавад. Ҳамчунин ба муносибати ҷашни бузурги миллӣ, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои бузурги созандагӣ ҷиҳати беҳтар намудани пояҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ, сохтмони инфрасохторӣ ба талаботи муосир ҷавобгӯ, сохтмони мактабҳо дар мавзеъҳои аҳолинишини навбунёд ва бунёди муассисаҳои тандурустӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои кишвар, пеш аз ҳама дар деҳаҳои дурдаст ва маҳалҳои аҳолинишин бо маром идома доранд. Фикр мекунам, ки дар сурати амалӣ шудани нақшаҳои қабулшуда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мушкилоти соҳаҳои маорифу тандурустӣ асосан ҳал мегарданд. Ҳар сол 200 ҳазор аҳолӣ зиёд шуда истодааст, идома меёбанд, лекин он проблемаҳое, ки дар соҳаи маорифу тандурустӣ аст, дар маҳалҳои аҳолинишин мавҷуд буда, ҳаллу фасл мегарданд. Ман боварии комил дорам. Ҳазорҳо муассисаҳо, ки иншоотҳо, қариб 26 ҳазор иншоот дар тамоми қаламрави мамлакат бунёд мегардад. Бояд гуфт, ки вазъи таълимии фанҳои табиатшиносиву дақиқ, аз ҷумла фанҳои таҷрибавӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва илмию таҳқиқотӣ ҳанӯз моро қонеъ гардонида наметавонад. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки ҳангоми банақшагирӣ ва маблағгузории соҳаи маориф бартарияти таълими таҳсилоти миёнаи умумӣ, хусусан бахши илмҳои дақиқ, ба қадри кофӣ ба назар гирифта намешавад. Ин раванд собит месозад, ки ҷиҳати ба талаботи бозори меҳнат ва соҳаҳои афзалиятноки рушди давлат мувофиқ кардани низоми маориф ҳанӯз ҳам як қатор масъалаву мушкилот вуҷуд доранд. Аз ин рӯ имрӯз сатҳу сифати таълими фанҳои табиатшиносиву дақиқ ва таҷрибавӣ дар муассисаҳои таълимии кишвар ба дастгирӣ ниёз дорад, зеро таълими фанҳои зикршуда ва тарбияи мутахассисони ҷавобгӯи талаботи замони муосир бе озмоишгоҳҳои муҷаҳҳаз ва таҷҳизоти замонавӣ ғайриимкон мебошад. Ҳоло омӯзгорони фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ ҳангоми анҷом додани озмоишҳо бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ гардиданд. Бо ин сабаб хонандагон мактаби миёнаро бе андӯхтани чунин таҷриба хатм карда ба мактабҳои олӣ дохил мешаванд ва ба иллати мавҷуд будани чунин камбудӣ дар макотиби олӣ ин муассисаҳоро низ бе анҷом додани таҷриба дар озмоишгоҳҳо ба итмом расонида соҳиби дипломи таҳсилоти олии касбӣ мегарданд. Бо дар назардошти чунин вазъ қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии таъмини муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2018-2020 қабул шуд, ки ҳадафи он беҳбудӣ бахшидан ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ мебошад. Вале тибқи таҳлилҳо иҷрои барнома қонеъкунанда нест. Илова бар ин, барномаи зикршуда фақат шумораи муайяни муассисаҳои таҳсилоти умумиро қисман фаро гирифта, солҳои 2018-2019 аз ҳисоби буҷетҳои марказӣ ва маҳаллӣ умуман маблағгузорӣ нашудааст. Гузашта аз ин, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва илмиву таҳқиқотӣ аз доираи амали он берун мондаанд. Аз ин рӯ Вазорати молия, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда мешаванд, ки якҷо бо Вазорати молия ва илм бо дар назардошти муҳим будани масъалаи зикршуда иҷрои пурраи барномаро то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ таъмин намояд. Мо дар замони истиқлолият 2500 мактабҳои типи нав бунёд кардем, лекин сифати таълиму тарбия на дар ҳамаи онҳо баланд бардошт. Сабаб чи аст? Яъне дар иншоот нест ку. Дар баъзеҳои донишгоҳҳо ва донишкадаҳои олии мамлакат диққати ҷиддӣ надодан ба тайёр кардани сатҳи баланди касбияти омӯзгорон аст. Диплом метем фақат, мутахассис тайёр намекунем, омӯзгор тайёр намекунем. Литсейҳои президентӣ, мактабҳои президентӣ хатмкунандагон дохил шуданашон ба донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат ва берун аз он то 100% баромада истоданд. 100% омӯзгорон ягон маротиба озмун нагзарондем, аттестатсия нагзарондем. Баъзан ҳамин гуна омӯзгорон надорем, ки умуман маълумоти миёнаи махсус надоранд. Мактаби миёнаро хат кард, омӯзгор шуда кор мекунад. Ин ҳам аст. Ҳоло ки мо чанд маротиба мо супориш додем, қарори ҳукумат аст. Аллакай мо имсол мана наздики 28-умин солгарди истиқлолияти давлатиро ҷашн мегирем. Мо дар бораи ду фан омӯзгорони фанҳои забони русӣ ва англисиро таъмин карда натавониста истодаем. Дар як мактабе ки 1200 хонанда дорад, ду омӯзгор чӣ мешавад? Барномаҳои таълимиро бояд аз нав дида баромада монда кор. Дар як ҳафта 2 соат, дар як ҳафта 4 соат чӣ мегирад хонанда? Аз баъзан соатҳои дарсҳое ки умуман нолозим бошад, аз вай баромада монда кор. Ё соатҳои таълимро дароз кардан дар кор, ё ин ки вақти таълима ҷои вай нест. Мо давлати соҳибистиқлол ҳастем. Мумкин ё то марҳилаи як 10-15 сол мо вақти таҳсил 3 моҳи таътил нею 2 моҳ карда монда кор. Агар соатҳо нарасад, як моҳи дигар бояд таътилро дарс диҳем. Чаро не? Барои чӣ не? Аллакай мо қафо монда истодем. Гарчанде ки дуруст аст, мо ҳар сол 5500 ҷавононе ки истеъдод доранд ба донишкадаву донишгоҳҳои олии кишварҳои дунё сафарбар карда истодем. Дар чунину давлати дунё ҳар сол 5500, ин шумораи кам нест. Лекин дар дохил аҳамияти аввалин дараҷа дода монда кор. Ё ин ки шарти дигари ҳавасмандкунии омӯзгорони фанҳои дақиқро чораҷӯӣ кардан монда кор, дида омӯхта баромадан монда кор, ҳавасманд кардан дар кор, ки омӯзгорон бар ин вай бошад. Агар омӯзгор сатҳи баланди касбӣ надошта бошад, завқи хонандагонро ба ҳамин фанҳо ҷалб насозад, фанҳои риёзӣ, математика шид, баъд физика, геометрия, химияда баъд нигоҳ мекунӣ, бачаҳо паспаси мактаб гирифтан мегиранд, ё касал мекунанд, ё сараш гир шарқ мезанад, ё дандонаш дар мекунад. Ин аз рӯи он аст, ки мо аз зинаи поён ба завқ вай бачаҳоро ба ҳамин вай накардем. Ё дар буд таклифҳо, ман фикр мекунам, ки ина амалӣ карда мо дар кор дар вақтҳои наздиктарин доир ба таъсис додани як муассисаи махсуси таълимӣ дар ҷумҳурӣ, махсусан аз хурдсолӣ онҳое ки завқу ҳаваси баланд ба фанҳои дақиқ доранд, ман махсусан доир ба фани риёзӣ мегӯям, мутахассис тайёр карда мо дар кор. Ман мебинам, дар шаҳру ноҳияҳо меравам, ҳастанд ба ҳамун дараҷае ки таҳсил кардан ё ки касбият аз худ кардан ҳастанд, лекин ангуштшумор мо дорем мутахассис. Ҳатто дар ҷодаи соҳибкорӣ вақти сафар мекунам, шумо мебинед ба воситаи телевизион, аксарият корхонаҳои истеҳсолие ки он чӣ ки мо вай кардем, воридоти технологияи нав киҳо карда истоданд? Ана ҳамун соҳибкорое ҳастанд, ҳамун ҷавоное ҳастанд, ки ақли пешрафта доранд, ҳисобу китоб ва фанҳои дақиқа метавонанд ҳисобу карда метавонанд, ки чӣ фоида дорад, чӣ надорад. Корхонаи хурд истеҳсолӣ мекунанд, аз мехча ҳисоб карда дар бозори дохилиро талабота ҳар сола импорта чанд миллион доллар ва кадом чи ҳаст бозори истеъмолӣ, ҳамун технология ворид карда, бозорро таҳти назорат гирифта, даромад гирифта истодааст. Чандта донишкада дорем, гӯем ки доир ба омода кардан дар соҳаи соҳибкорӣ бениҳоят зиёд, лекин сатҳи саводнокии соҳибкорони мо ҳолиам ба талабот ҷавобгӯ нест. Барои ҳамин ҳам ҷалби сармояи мустақим ба иқтисодиёти мамлакат бениҳоят паст. Ҳозирини гиромӣ, ҳукумати Тоҷикистон рушди илмро дар баробари маориф ва тандурустӣ самти афзалиятноки стратегияи рушди миллӣ эълон намудааст. Аз ин хотир ҳукумати мамлакат ба масъалаи мустаҳкам кардани пояҳои моддиву техникии Академияи илмҳо бо мақсади таъмин намудани самаранокии фаъолияти он эътибори доимӣ медиҳад. Муассисаҳои академӣ вазифа доранд, ки дар рушди минбаъдаи ҷомеа ва давлати соҳибистиқлолу озодамон саҳми бештар ва муассир дошта бошанд. Ягона талаботи давлат аз роҳбарон ва олимону кормандони муассисаҳои илмӣ ин аст, ки илм бояд ҳамқадами замон бошад. Аз ҷумла вазифаи Академияи илмҳо ва академияи соҳавӣ, ки дар иҷрои ҳадафҳои стратегии давлат, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар фаъолона саҳм гузоранд. Якум, дар самти ҳифзи амнияти озуқаворӣ. Доир ба ин масъала на танҳо олимони соҳаи кишоварзӣ ва биологӣ, балки олимони илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ низ бояд бо дар назардошти дастовардҳои илми ҷаҳонӣ таҳқиқоти илмӣ анҷом диҳанд. Таъмин намудани пешрафти илмҳое, ки ба офаридани навъҳои гуногуни наботот мусоидат менамоянд, зарур мебошад. Инчунин масъалаи бехатарии биологӣ, ки дар самти ҳифзи амнияти озуқаворӣ ҷанбаҳои гуногуни фаъолияти инсонро фаро мегирад, аз ҷумлаи мушкилоти глобалӣ ба шумор меравад. Дар замони муосир, яъне дар шароите ки хатари силоҳи биологӣ ва биотерроризм зиёд шуда истодааст, ин масъала аҳамияти махсус пайдо менамояд. Паҳн гардидани вирус ва генҳои бемориовар, бо бактерияҳо олуда шудани маҳсулоти озуқа, олудашавии хок ва обу ҳаво, ворид гардидани шаклҳои бегонаи организмҳои зинда ба экосистемаҳо омилҳои манфӣ ва номатлубе мебошанд, ки андешидани чораҳои муассирро вобаста ба бехатарии биологӣ тақозо мекунанд. Фаъолияти олимонро ба самтҳои таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар, ки бидуни онҳо пешрафти иқтисодиёти миллӣ ғайриимкон аст, равона намудан талаби замон аст. Таҳқиқоти дар ин самт амалӣ гардида бояд ҳатман дар истеҳсолоти ватанӣ ҷорӣ карда шавад. Таҳлил кардан дар кор чӣ натиҷа дод, чанд қад маблағ хароҷот шудааст. Бо ин мақсад баромадани робитаи илм бо истеҳсолот вазифаи аввалиндараҷаи Академияи илмҳо ва вазорату идораҳои дахлдор ба ҳисоб меравад. Дигар рисолати муҳими олимони кишвар поку бегазанд нигоҳ доштани забони давлатӣ, густариши доираи истифодаи он, суфтаву ғанӣ гардонидани забони адабӣ, тоза нигоҳ доштани забони муошират, эҳёи фарогири забони илмии тоҷикӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангӣ, ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани дастовардҳои ниёгони мо, ки дар ғанисозии тамаддуни ҷаҳонӣ саҳми босазо гузоштанд, соҳиби намудани мероси онҳо ва мубориза бо таҳрифгарони таърихӣ пурэфтихори халқамон мебошад. Бинобар ин Академияи илмҳо ва академияҳои соҳавиро зарур аст, ки фаъолияти худро дар самтҳои афзалиятноки илми кишвар боз ҳам пурзур намуда, иҷрои барномаву стратегияҳои дар соҳаи илм қабул гардидаро саривақт ва бо сифат таъмин намояд. Ман пешниҳод мекунам, хуб, то охири сол як мулоқоти роҳбари давлатро бо Академияи илмҳо олимон баргузор кардан лозим аст, ки ман гӯш кунам, шунавам, чӣ дархост доранд, чӣ пешниҳод доранд, ки дар 28 сол илми тоҷик чӣ дод барои Тоҷикистон, барои давлати тоҷикон, барои халқи тоҷик, миллати тоҷик ва чӣ вазифаҳоро дар пеш мо гузошта метавонем. Бинед, дар дунё суръати кайҳонӣ қади пеш рафта истодааст технологияи ҷаҳон. Инсон ҳаст, ба камолот расидан мегирад, хизмат кардан. Роҳбари давлат, ҳукумати мамлакат хизмати онҳоро қадр мекунад. Ҳозирини муҳтарам, сифати таҳсилот дар оянда низ ҳамчун масъалаи муҳимтарини соҳаи маориф боқӣ мемонад. Қобили зикр аст, ки барои таъмин намудани сифати таълим то имрӯз аз ҷониби ҳукумати мамлакат, вазорату идораҳои дахлдор ва худи муассисаҳои таълимӣ корҳои зиёде амалӣ гардиданд, вале барои ислоҳи вазъ дар ин самт бояд тадбирҳои ҷиддӣ ва қатъӣ андешида шаванд. Аввалан, вобаста ба он ки муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар робита ба гузариш ба низоми кредитии таҳсилот, низоми холгузории рейтингии садхоларо ҷорӣ карданд, бояд дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ низ барои гузариш ба ин низом ва меъёри баҳогузорӣ ҳар чӣ зудтар чора андешида шавад. Масъулони соҳаро зарур аст, ки таҷрибаи кишварҳои пешрафта ва дар баъзе муассисаҳои таълимии кишвар ба таври таҷрибавӣ ҷорӣ гардидаро натиҷагирӣ карда, ин масъаларо ҳаллу фасл намоянд. Дуюм, чунон ки маълум аст, дар муассисаҳои таълимии тамоми зинаҳои таҳсилот аз соли 2007 низоми назорати сифати таҳсилот ва аз соли 2010 низоми идоракунии таҳсилот амал мекунад. Вале бо сабаби нокифоя будани таҷриба ва камфаъолиятии масъулон, ки дар сохторҳои идоракунии сифати таҳсилот дар муассисаҳои таълимӣ фаъолият мекунанд, амалӣ нашудани баъзе принсипҳои идоракунӣ ин самти муҳимтарини фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ба назар мерасад. Зиёда аз 5000 муассисаи таълимӣ ягон камбудӣ вай набошад, фақат таъриф мекунем. Натиҷаи маркази тестиро таҳлил мекунам, ман мебинам чӣ гуна натиҷа аст. Ҳамаш мебарояд бар ало, ҳар як мактаб мебарояд ҳатто. Ҳар як мактабро чизи зиёд дар кор нест. Шишти таҳлили маркази тестиро панҷсолаша гирифтем, муассиса кадом муассиса, кадом шаҳру ноҳия бошад, таҳлил карда аллакай маълум. Яъне ин муассисаи таълимӣ роҳбар надорад, сатҳи касбияти омӯзгорон паст аст, рафта чораҷӯӣ карда ҳал кардан дар кор. Серталабӣ нест, масъулият нест. Оқибат ҷавонон, наврасони мо бесавод меонад. Кӣ гунаҳгор? Аввалан ки худи падару модар, баъдан омӯзгор. Дар робита ба ин роҳбарони вазорати маориф ва илм ва масъулини соҳаро зарур аст, ки тавассути татбиқи самараноки принсипҳои идоракунии сифат барои гузариш ба низоми муосири таъмини сифати таҳсилот замина муҳайё созанд. Роҳбарони донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат, бинетон, онҳое ки ба талаботи замони гӯем ки пешрафта ба сатҳи байналмилалӣ 5 сол фаъолият кардааст, донишгоҳ ё донишкада вай нашудааст, нигоҳ доштан дар кор нест, яъне қобилияти ташкилотчӣ надорад, иваз кардан дар кор, ки мо рейтинги донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакатро баланд бардорем, ба сатҳи байналмилалӣ бардорем. Аз 29 давлат не, аз 30 давлат не, аз 100 давлат дигар, аз дигар ҷо донишгоҳ бояд ба донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакати мо барои таҳсил биёянд. Сеюм, мо сиёсати давлати худро дар соҳаи маориф ба сӯи наздикшавӣ ба меъёрҳои байналмилалӣ ва ворид шудан ба фазои ҷаҳонии таҳсилот равона сохтаем. Дар ин росто моро зарур аст, ки низоми арзёбии сифати таҳсилотро низ ба ин меъёрҳо мутобиқ гардонем. Аз ҷумла мо бояд низоми кафолати сифати таҳсилотро, ки дар кишварҳои пешрафта, махсусан дар соҳаи таҳсилоти олии касбӣ роҳандозӣ шудааст, ҳама ҷониба омӯхта барои гузариш ба ин низом замина фароҳам оварем. Ҳоло бо мақсади беҳтар намудани сифати таҳсилоти олии касбӣ ва мутобиқ кардани он ба талаботи бозори меҳнати дохил ва хориҷи кишвар дар доираи стратегияи миллии рушди соҳаи маориф ислоҳоти ҷиддии таҳсилоти олии касбӣ оғоз шудааст. Илова ба корҳои то имрӯз дар ин самт амалӣ гардида, Вазорати маориф ва илм ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бояд дар хусуси ба фазои ҷаҳонии таҳсилот мутобиқ намудани фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар ва устувор гардонидани мақоми муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар арсаи байналмилалӣ барои аз аккредитатсияи байналмилалӣ гузаронидани барномаҳои таълимӣ чораҳои фаврӣ ва зарурӣ андешанд. Ҳамин роҳбари донишкадаи олӣ, ки метавонад уда кардад, нафақаша ҳисоб накунад, 70 дар равад, ҳалолаш шавад, кор кунад, кор кунад. Лекин онеш ки наметавонад, 5 сола нигоҳ карда дар кор нест, дар 2 сол маълум мешавад. Бори дигар таъкид менамоям, ки мо бояд ба сатҳу сифати таҳсилот аз ҳар вақта дида бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намоем. Дар ҳамаи зинаҳои таълим усулҳои пешқадамро ҷорӣ созем ва талаботро нисбат ба таълими донишҳои назариявӣ ва амаливу таҷрибавӣ пурзур намоем. Мо илмро пояи устувори давлат ва ҷомеа дониста барои рушди пайвастаи он шароити боз ҳам беҳтар фароҳам меорем. Ҳамзамон бо ин олимонро зарур аст, ки ҳамкориро бо истеҳсолот густариш бахшанд, навгониҳои илмиро дар истеҳсолот бештар ҷорӣ намоянд, барои татбиқи ҳадафҳои стратегӣ талош варзанд, ҷавононро ба илмҳои бунёдӣ васеъ ҷалб созанд ва дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун нерӯи фаъоли ҷомеа саҳмгузорӣ намоянд. Бетараф набошедон, олимони муҳтарам, аҳли зиёи муҳтарам. Аз рӯзе ки омадам шуморо дастгирӣ мекунам, лекин бетарафӣ накунед. Яке аз сабабҳои бетарафии аҳли зиёи мамлакат, олимону шоирону нависандагон он буд, ки анами ҷанги шаҳрвандӣ сар зад. Аҳли зиё агар бо олимон якҷо шуда сиёсати давлат ҳукуматро мекарданд дастгирӣ, ҷанги шаҳрвандӣ сар намезад. Бетарафӣ накунед он. Омӯзгорони мо бояд меъёрҳои арзёбии дониши шогирдонро тавсия бахшанд. Барои омӯзонидани таърих, забон, адабиёт, фарҳангу санъати гузаштаву муосир, расму оин ва дигар арзишҳои миллӣ зиёдтар талош намоянд ва хонандагону донишҷӯён арзишҳои муқаддаси истиқлолият ва озодиро дуруст шарҳ диҳанд, моҳияти сулҳу суботро ҳамчун шарти асосии зиндагии орому осудаи мардуми Тоҷикистони азиз таблиғ созанд, барои расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва таҳкими давлатдории миллӣ талош карда дар раванди бунёди ҷомеаи шаҳрвандии демокративу дунявӣ саҳми арзандаи хешро гузоранд. Аҳли зиёи мамлакат, олимони муҳтарами мо, мавзӯъҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. Дар васфи истиқлолият чӣ қадар эҷод кардан мумкин? Дар васфи истиқлолияту озодӣ, дар васфи сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ. Ман дар бораи бунёди нерӯгоҳҳои Роғуну дигар пешрафтон намегӯям. Дар бораи баланд бардоштани ҳувияти миллӣ, ҳисси миллӣ, ватандӯстию ватанпарастии ҷавонон ва мардум ҳаст бениҳоят кам. Ба мардум ғизои маънавӣ дар кор. Дар ҷомеа бояд холигӣ набошад. Падару модарон ба сифати нерӯи асосӣ ва фаъоли ҷомеа бояд ба таълиму тарбияи фарзандон зиёдтар аҳамият диҳанд. Онҳоро дар рӯяи ватанпарварӣ, инсондӯстӣ, эҳтироми калонсолон ва омӯзгорон тарбия карда, барои боло рафтани сатҳи ҷаҳонбиниву дониши наврасону ҷавонон саъю талош варзанд. Завқи онҳоро ба китобхонӣ, донишандӯзӣ, забономӯзӣ ва варзиш зиёд гардонанд ва барояшон ҷиҳати омӯхтани касбу ҳунарҳои замонавӣ шароити хуб фароҳам оваранд. Падару модарони муҳтарами мо бояд назоратчӣ набошанд. Аз берун аз як тараф назорат карда истоданд, ки фарзандаш чӣ гуна таҳсил дорад, чӣ гуна ба камолот расида истодааст, балки фарзандони худро тарбия кунанд ва барои ҳамчун инсони комил ба воя расонидани онҳо заҳмат кашанд. Ин кор танҳо вазифаи мактаб ва омӯзгор нест, вазифаи муқаддаси падару модарон аст. Пеш аз ҳама дар бораи хондани китоб, китобҳои бадеӣ барои наврасону ҷавонон, умуман донишҷӯён, ҳар як донишҷӯ, ҳар як хонандаро як роман ё ки повест ё асари гӯё ки шоиру нависандаҳои бузурги гузашта ва имрӯзаро хонад, ба омӯзгор маънияшро гуфта диҳад. Дар вақти таътили тобистона 3 ё 4 китоб ё дар бораи шеърхонӣ ё дар бораи бузургони гузаштаи аҳли зиёи мамлакат, гӯем ки миллати тоҷик, мо вазифагузорӣ кардан дар кор аст. Наврасону ҷавонон ҳаминро интизор ҳастанд. Падару модар 10 маротиба мепурсад, мегӯяд муаллим вазифа надодааст, намехоҳад. Чунки ба сухани омӯзгор бисёр бисёр аҳамияти калон медиҳанд наврасону ҷавонон. Муаллима вазифа надодааст. Вазифаро мо дар мактаб иҷро кардем, тамом. Дигар китобу рӯзномаву дафтараша дар хона омад варақ намезанад. Завқи ҷавонон, наврасонро ба китобхонӣ баланд бардошта омода кун. Наврасон ва ҷавонон, ки мо онҳоро насли ояндасози кишвар медонем, вазифа доранд, ки бо омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунарҳои замонавӣ ҷиддӣ машғул шаванд, 2-3 забони хориҷиро мисли забони модарии худ донанд ва истифодаи технологияҳои электронии муосирро аз худ намоянд. Шумо ҷавонони азиз, ҳаргиз фаромӯш накунед, ки гузаштагони мо, тоҷикон, дар тӯли тамоми таърих соҳиби саводу маърифат, китобу қалам, илму дониш ва офарандагони яке аз тамаддунҳои бостонӣ, инчунин шаҳрсозу шаҳрдору шаҳрнишин буданд. Мисоли равшани ин саразми 5500 солаи, ки мо соли оянда ҷашн мегирем дар дигар шаҳрҳои қадимаи тоҷикон. Ва бинем чӣ қадар ҳазорсолаҳо шаҳра сохтан ба чӣ месозанд? Савод, ақли пешрафта. Миллати соҳибмаърифату тамаддунсоз таърихан соҳиби ғурури миллӣ ва ҳисси баланди миллӣ мебошад. Итминон дорам, ки шумо ворисони аҷдоди сарбаланду некноми мо бо истифода аз шароиту имкониятҳои беҳтарине, ки давлату ҳукумат бароятон муҳайё кардааст, ҳамчун насли сазовори номи неки миллати тоҷик ва давлати соҳибистиқлоли худ ба камол мерасед. Ватанро сидқан ва мисли ҷони хеш дӯст медоред, барои ҳимояи он ва боз ҳам ободу пешрафта гардонидани ватани азизи худ, яъне давлати соҳибистиқлолу озоди тоҷикон заҳмат мекашед. Бо чунин орзуҳои нек тамоми хонандагону донишҷӯён, аҳли маориф, олимону донишмандон, падару модарон, сокинони мамлакат ва ҳамаи шумо ҳозирини муҳтарамро бори дигар ба ифтихори муқаддастарин ва бузургтарин ҷашни миллӣ, 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин рӯзи дониш, дарси сулҳ ва оғози соли нави таҳсил табрик гуфта, ба ҳар кадоми шумо саломатӣ ва комёбиҳои рӯзафзун орзу менамоям. Саодатманду сарбаланд ва муваффақу пирӯз бошед. Салом алейкум. Ягон таклифи эродҳо ҳаст? Мана таклифҳо бошад, марҳамат. Шукрона мекунам ман бар хонаю дари хеш, шукрона мекунам ман бар ҳукми сарвари хеш. Гӯянд шоҳи кишвар худ сояи худо ҳаст, Шукрона мекунам ман бар сояи сари хеш. Ин шеърро дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дар театри қасри фарҳанги нав кушода будем. Як духтараки тоҷик сароида буд. Аввалин бор ҳамонҷо шунида будам. Дуюм бор шумо гуфтед. Раҳмат. Саломат бошед. Қадамҳои мубораки пурфайзи шуморо, муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Донишкадаи идоракунии давлатии назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам мегӯям. Ман Дилором Сайдаҳмадова, мудири кафедраи илмҳои иҷтимоии гуманитарии донишкада, номзади илмҳои педагогӣ, дотсент. Муҳтарам пешвои муаззами миллат, мехоҳам қадамҳои мубораки шуморо бори дигар хайрамақдам гуфта, миннатдории раёсати донишкада, аҳли омӯзгорону кормандон ва донишҷӯёни донишкадаро барои сохта ба истифода додани чунин як бинои зебои боҳашамат, ки бо тамоми шароитҳои донишандӯзию илмомӯзӣ муҷаҳҳаз гаштааст, мерасонам. Ҷаноби олӣ, ба саҳнаи сиёсат ва майдони давлатдорӣ омадани шумо дар сарнавишти миллати тоҷик гардиши беназиреро ба миён оварда, дари сулҳу субот ва осоиши комилро боз намуд. Саҳми шумо дар таърихи ташаккули давлатдории тоҷикон басо бузургу нодир ва қиёснопазир буда, дар саҳфаи пуршебу фаррози миллат то абад равшану нурафшон ҷило хоҳад дод. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо тафаккури оянда ва нури хиради азалӣ шумо ҳамчун сарвари оқилу фарзона ва дурандеш мавқеи зани тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта, саҳми ин қишри ҷомеаро дар умури давлатдорӣ сазовор донистед. Бо ташаббусу дастгириҳои шумо, муҳтарам ҷаноби олӣ, дар таърихи навини Тоҷикистон занон дар фаъолияти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти олии қонунбарор, мақомоти интизомӣ, маорифу тандурустӣ ва дигар соҳаҳо нақши бориз доранд. Муҳтарам пешвои муаззами миллат, таваҷҷӯҳу дастгириҳои беназиратон мо занону бонувонро водор месозад, ки дар фазои сулҳу субот оромонаю суботкорона кору фаъолият намоем. Дар ин даргоҳи маърифат ба шогирдони хеш аз мактаби давлатдории шумо таълим дода, онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия намуда, баҳри омӯзиши илмҳои замонавӣ роҳандозӣ намоем. Бори дигар хуш омадед, пешвои муаззами миллат. Қадамҳои шумо нури дида болои сар. Шумо омӯзгори ҳамин муассиса ҳастед? Бале, пешвои миллат, бале. Чанд сол шуд? Ман аслан собиқаи кори 30сола дорам. Тӯли як сол мешавад, ки дар ин донишкада фаъолият менамоям. Як сол шуд? Бале. Аз фани чӣ дарс медиҳед? Педагогика ва психологияи мактаби олӣ дар шӯъбаи магистратураи ҳамин донишкада. Чанд маош мегиред? 3500 сомон. Аҳсан. Роҳбари донишкада сифати таълиму тарбия ба маош бояд баробар бошад. Бошад, насибашон кунад. Лекин сифати таълима бояд вай бошад. Шароитҳои хуб аст. Аз пештара фарқ мекунад охир. Бениҳоят хуб аст, муҳтарам Сарсон намешавед, саргардон намешавед, ама шароитҳо дар худаш. Маоши бад нест, а? Беҳтарин аст, ҷаноби Мерасад барои зиндагӣ? Мерасад, мерасад. Муваффақият шумо. Саломат, сарбаланд бошед. Решаам сахт ба хоки ватан аст, шохаи пургули умрам сухан аст. Дар ҳама ҷои ватан ҷои ман аст. Ман ҳамонам, ки ҳамон мемонам, дар бари ҳамватанон мемонам. Ассалому алайкум, муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззаму ҷавонпарвари миллат. Ман Динора Ҷабборова, донишҷӯи курси дуюми факултаи идоракунии давлатии Донишкадаи идоракунии давлатии назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон аъзои фаъоли маҳфили пайравони пешвои миллати назди Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. Муҳтарам пешвои миллат, Мо ҷавонон дар асл насли хушбахти замонем, ки дар заминаи ғамхориҳои пайвастаи шумо имрӯз аз зиндагии шоистатарин ва шароитҳои беназири худташаккулёбӣ баҳравар мебошем. Таваҷҷӯҳи доимии шумо вобаста ба баланд бардоштани мақоми зан ва бонувон дар ҷомеа ва нақши онҳо дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дар даврони соҳибистиқлолӣ имкон фароҳам меоварад, ки мо дар хизмати давлатӣ фаъол бошем ва нақши худро пайдо намоем. Дар баробари фаъолияти волонтёрӣ барои омӯхтани қадамҳои нахусти хизмати давлатӣ, ки маҳз дар Донишкадаи идоракунии давлатӣ таҳсил менамоям, ман ба ҳайси раиси Шӯрои духтарони донишкада ва ба ҳайси раиси Шӯрои духтарони маҳфили доим амалкунандаи пайравони Пешвои миллат фаъолият менамоям. Дар фаъолияти ҳамарӯзаи хеш ман шахсан бо аҳли гурӯҳу бо аҳли шӯро ҳадафҳои давлату ҳукумати кишварро сармашқи кори асосии худ қарор дода, баҳри дар амал татбиқ намудани онҳо ва саҳмгузории ҷавондухтарону занон пайваста талош менамоям. Лозим ба ёдоварист, ки масоили пешгирии гаравидани ҷавондухтарону занон ба гурӯҳҳои ифротгароӣ ва ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, пайравӣ ба ақдои аҳкоми ғайр ва рафъи майли бепарастонаи онҳо вазифаи аввалиндараҷаи фаъолияти шӯрои мост. Муҳтарам Пешвои миллат, иқдоми пешанамудаи шумо, ки барои дарёфти чеҳраи нав, барои дарёфти истеъдоди нав байни наврасону ҷавонон бо эълон кардани озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» ва фуруғи субҳи доноӣ дар тамоми ҷумҳурӣ эълон гардидааст, ин мо ҷавонони боистеъдоди даврони соҳибистиқлолро боз ҳам рӯҳбаланду истеъдодамонро рушд менамояд. Ва ҳамин аст, ки ман дар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» иштирок намуда, бо қироат намудани достони «Чеҳраҳои мондагор», ки аз китоби бузурги шумо «Чеҳраҳои мондагор» илҳом гирифтааст, ва қироат намудани шеъри дӯстии Тоҷикистону Ӯзбекистон ҷойи аввалро ноил гардидам ва ба даври дигар роҳхат ёфтам. Ин барои ман ҳамчун як ҷавондухтар боиси ифтихор аст. Муҳтарам Пешвои миллат, мо ҷавонон дар пайравӣ аз сиёсати хирадмандонаи шумо малакаю таҷрибаи худро баланд бардошта, бо омӯзиши забонҳои хориҷӣ зиракии сиёсии худро аз даст надода, дар роҳи рушди Тоҷикистони азиз ва баланд бардоштани номи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ талошу ташаббусҳои беназир нишон медиҳем ва мегӯям: раҳе ки пеша кардаем, ба олами саодат аст, мароми мо ягонагӣ, салоҳи мо кафолат аст. Зи роҳи рост то абад қадам бурун намезанем, чу азми Пешвои мо садоқату матонат аст. Мо шуморо дӯст медорем, пайраватон будем, ҳастем ва хоҳем монд. Ташаккур ба диққататон. Донишҷӯи курси чандум ҳастӣ? Курси дуюм. Дуюм. Аҳсан. Абдуллоев, кадрои тайёр, муаллима, кумитаи занҳо, Асадло Раҳмон, вай кунед онҳо. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ба маълумоти шумо мерасонам, ки айни ҳол ман дар Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба ҳайси коргузор фаъолияти худро шурӯъ намудам ва дар он ҷо бевосита роҳбарии маҳфили адибони ҷавони навқаламу эҷодкорро ба ӯҳда дорам ва барои дастгириҳои шумо ҳамаҷониба миннатдор ҳастам. Аҳсан. Куҷора, кадом мактаба тамом кардӣ? Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Чанд забон медонӣ? Муҳтарам ҷаноби олӣ, забонҳои русӣ ва англисиро медонам ва дар баробари омӯхтани забони англисӣ инчунин ба омӯхтани забони туркӣ низ машғул ҳастам. Бошад, бошад, донад. Хонед, духтармон, 3 соли дигар таҳсил мекунед. Бисёр бисёр вақти вай аст. Вақте ки анамин чизҳое, ки ҳозир ман мегӯям, барои ҷавонон як пешниҳод аст, роҳи равиши оянда. Оянда мансабу вазифа худаш шуморо меёбад, на ки шумо сарсонад. Баръакс, соҳиби зиндагии хубам мешавед, оилаи хубам барпо мекунед. Дар зиндагӣ ба мушкилот дучор намегардед, муҳтоҷ намешавед. Савод, касб, ҳунар ҳамин аст. Ҳозир муаллима гуфтанд, ки маош 3,5 ҳазор. Мо корхонаҳои саноатида меравем, баъзан мардо корхонаҳои вақт вазмина 1,5 ҳазор то 2 ҳазор маош мегиранд. Ман савод чи аст, маълумот чи аст? Дар дари хона ягон ҷо сарсон намешавӣ, ягон ҷо саргардон намешавӣ. Садҳо корхонаҳои саноатӣ ҳоли бунёд шуда истодааст. Барои онҳо мутахассис, ҳатто оддӣ тарҷумон ба ин ширкатҳо, дар корхонаҳо мутахассис дар кор, забондон дар кор. Хонед, китобҳои бадиам хондан дар кор. Оянда дар чорабиниҳои ҷавонон, чораҳои фарҳангии сиёсӣ фаъолона иштирок кунед. Замон замони шумо. Мо ҳамаи корҳоро барои шумо, наврасону ҷавонони имрӯза, карда истодем, ки оянда ҷавононеро ба воя расонем, ки онҳо давлату ватани худро соҳибӣ карда тавонанд, обод карда тавонанд, сарварӣ карда тавонанд. Як ҷон ташаккур, муваффақият барори кор. Саломат бошед, саломат бошед. Ояндаи хуб доред, духтарам, наз хонетон. Саломат бошед. Ба ин обу ба ин хоки ватан шукрона бояд кард, барои сабзии марзи кӯҳан шукрона бояд кард. Сухан озод, дин озод, обод аст мулки мо. Ба ин озодии дину сухан шукрона бояд кард. Китоб омад, рубоб омад, ҳама хайру сахо омад. Барои пешрафти илму фан шукрона бояд кард. Парешон халқро бо ҳам намуду анҷуман орост. Барои сарвари ин анҷуман шукрона бояд кард. Саломат бошед, саломат. Бо арзи эҳтиром ва самимияти беандоза салом арз мекунам ба шумо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат. Фарҳод Муминов ҳастам, магистранти Донишкадаи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Пеш аз ҳама ифтихор аз он мекунам, ки дар яке аз донишкадаҳои бонуфузи кишвар, яъне Донишкадаи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳсили илм менамоям ва аз мактаби бузурги шумо ва омӯзгорони бо таҷрибаи донишкада нозукиҳои касби идоракунии давлатиро аз худ менамоем. Мо, ҷавонон, шукргузор аз он ҳастем, ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурӣ барои аз худ намудани илмҳои замони муосир тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст. Шаҳодати гуфтаҳо шуда метавонад ин бинои навсохти Донишкадаи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки муҷаҳҳаз бо тамоми шароитҳои наву замонавӣ ва техникаву технологияи муосир, ва ин низ як иқдоми ғамхоронаи шумо баҳри мо, ҷавонон, аст, Пешвои муаззами миллат. Ҷаноби олӣ, мо, ҷавонон, шуморо бовар мекунонем, ки аз ин ҳама имконияту шароитҳои барои мо фароҳамшуда самаранокона истифода бурда, дар оянда ҳамчун кадрҳои баландихтисоси соҳаи идоракунии давлатӣ омода шуда, ба халқу ватан содиқона ва софдилона хизмат хоҳем кард. Ва дар охир аз номи тамоми ҷавонони Тоҷикистон, ҷаноби олӣ, ба шумо чунин гуфтаниям: насли созандаи ин давронем, қимати ҳамдилиро медонем, анҷуман сохта дар арсаи нанг мисли Эмомалӣ Раҳмонем. Саломат бошед, саломат бошед. Як ҷон ташаккур, саломат бошед, саломат бошед. Чанд забони хориҷиро медонӣ? Ду забони хориҷӣ, ҷаноби олӣ. Забони русӣ, англисӣ. Забони италиявиро, насиб бошад, худомӯзӣ карда истодам. Русӣ англисиро ба дараҷаи чанд? Ба дараҷаи олӣ неву, ҷаноби олӣ, аз омӯзишгоҳи забони русӣ англисӣ аз болои худ кор карда истодам, ки дар дараҷаи аъло шавад. Хонед, худ омӯзӣ кунед. Вақте барномаода аст, барнома кам аст, аз чанд соат аст. Шароита пойтахта гӯем ки зиндагӣ мекунед, мехонед, шароиту имкониятҳо васеъ аст. Гиред дарсҳои иловагӣ гиред, хонед ба дараҷаи баланд. Шумо бо ҷавонмард ҳастед. Барои ҳамин донистану забону таъриху тамаддуни қадимаи миллати тоҷик бисёр бисёр муҳим аст. Технологияи иттилоотӣ оянда ин дигар саводҳои имрӯза қатъи пеш рафта наметавонем, тараққӣ карда наметавонем. Чанд даҳ сол аст ҳамин равияро мо пешниҳод кардем. Ҳатто ман қарор қабул кардам, ки баъди чанд сол мо тамоми аъзои ҳукумат, депутатое ки интихоб мешаванд, бояд ғайри забони давлатӣ ба дараҷаи аъло ду забони хориҷиро бояд мисли забони модарӣ донанд. Баъд онҳоро ба вай маъракаи сиёсии дигар иҷозат дод. Роҳи дигар нест. Хоҳем ки тараққӣ кунем, пешрафта шавем, ҳамин карда монда кор. Оянда Тоҷикистон дар дасти шумо ҷавонон имрӯза аст. Вақта хуб ғанимат истифода баред. Саломат бошед, муваффақият. Ташаккури зиёд, ҷаноб. Хониши хуб аъло. Саломат бошед. Роҳбарои донишкадаву донишгоҳҳои олӣ ҳастанд, ҳузур доранд ҳаминҷа? Хизитон айҷо? Асадло Раҳмон, Абдуҷаббор Раҳмонзода, ҳаматон таҷрибаҳои бисёр хуби вай дорем. Омӯзем, кунем, обрӯи ҳамамон мешавад, обрӯи миллат мешавад, давлат мешавад. Мо серталаб бошем, ки аз донишгоҳу донишкадаҳо фақат диплом натиҳем, ақл тиҳем, савод тиҳем, касб тиҳем, ҳунар тиҳем, ки раванд дар он соҳаи хоҷагии халқи мамлакат, иқтисодиёту дигар соҳаҳо кор кунанд, пеш раванд. Мо мушкилӣ дорем дар кадроба. Диплом бисёр, садҳо ҳазор метиҳем, лекин мутахассис кам. Мансабталошам бисёр, лекин мебахшед, мансабталоши оне ки мансаб мехоҳад, дигар мехоҳад, сатҳи дараҷаи касби бисёр паст аст. Ина мебинед, шаҳр, ноҳия, вилоятҳо кадомеш вай аст, як пешравии тараққиёт аст ҳамун соҳаба, кадомеш ки вай надорад, барои ҳамун вай рӯзгузаронии худаш назорат кунед он. Агар кадомат бо мегӯям, ман ина вазири маорифа вай кардам, ину маориф кадоме ки синни сола нигоҳ намекунам, ман сад даравен, агар муваффақ бошад, натиҷаҳои хуб бошад, сифати таълиму тарбият сатҳи байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад, кор мекунад, нафақа равон намекунам. Лекин ба шарти 2 сол, 2 сол таҳлил карда мебурем, набошад, ҷои коратонро меоед. Фаҳмоме? Имкониятҳо набошад, гӯе ки нест. Ҳама чӣ дорем, ҳама чӣ аст. Камтар заҳмат кашида кор карда монда кор дар 6 соат неву 8 соат неву хай 12 соат, 14 соат, хоб, 10 соат барои кор. Шумо ба ҷавонон, донишҷӯён, хонандагон, омӯзгорон ба инобат гиред. Авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ бениҳоят ҳассосу мураккаб аст, бениҳоят. Ман ишора кардам дар ин ҷо, ҳисси баланди миллӣ доштан монда кор дар ҳамин замон, ҳисси баланди ватандӯстӣ доштан монда кор. Ватани худмонро сидқан дӯст дорем, бо қалбамон, бо амали рафтору кирдорамон исбот кунем мо, ки дар асл соҳиби ватан аст. Бунёд кунем, обод кунем. Шумо аҳамият дода бошед, як пири кӯҳан, 82 сола, вақте ман дар ноҳияи Рашт бо он кас мулоқот доштам ва иншоот супоридан, 40 километр роҳро ҳамроҳи фарзандошон, роҳи ҳамин хел не, роҳи байналмилалӣ бунёд карданд, сатҳи байналмилалӣ, маркази саломатӣ, чанд иншоотҳои дигар, зиёда аз 3000 ятимону маъюбону камбизоата кӯмак мекунанд дар сол бо фарзандони худ. Меҳнатҳои уна қадрдонӣ кардам. Дар ҷавоб гуфтанд, ки ҷаноби олӣ, ма ҳамроҳи фарзандон боз 25 километр роҳи дигар ва як корхонаи бузурги саноатӣ бунёд мекунам дар шаҳри Душанбе. Ватан аз ки? Аз мост. Ина баъзан вай мекунем, ҳар як худамон ба савол тем: чӣ кор кардам барои ободию пешрафти ватани азизи худ, барои хонаи худ, барои наслҳои оянда, фарзандонам, наберагонам чӣ кор кардам, чӣ хизмате кардам? Фиреб кардем. Мо фарзандони худамонро фиреб мекунем, набераҳои худамонро фиреб мекунем, халқи худро, миллати худро, ватани худро фиреб мекунем. Дар як ҷоягӣ мо метавонем ба ҳамаи мақсадҳо, орзуҳои неки худ бирасем. Ба шумо саломатӣ мехоҳам. Саломат бошед.